салом дӯстон, дар Аврупо бозиҳои даври навбатии топ 5 чемпионатҳо ҷамъбаст гардид ва дар рӯзи якшанбе пирӯзии навбатии дастаи Реал Мадрид боиси таъқид аст. Чемпиони Испания ягона дастае ҳаст ки натиҷаи 100% нишон додааст. Шогирдони Карло Анчелотти ин дафъа ба Малёрка раҳме накарда бо ҳисоби 4-1 ғалаба карданд, вале ин ҳам ҳақиқат дорад ки дастаи шаҳри Мадрид дар ҳамаи бозиҳо гол сар медиҳад. мо ба пешниҳоди хабарҳои дигар оғоз мекунем. Шумо агар ба канал меҳмон шуда бошед, ҳатман подписаться кунед. Аз инҷо охирин навигариҳои футболро метавонед пайдо кунед. Дӯстон, Лигаи Чемпионҳо боз ба хонаи мо шумо баргашта бозиҳои топ клубҳоро нишон медиҳад. Дар гурӯҳи марг Бавария дар майдони худ Левандовски ва дастаи нави ӯ Барселонаро пешвоз мегирад. Ливерпул бошад омадомади Аяксро интизор аст. Манчестер Сити қувваи худро бо Боруссия Дормунд месанҷад. Реал Мадрид бошад аз Лейпциг экзамен мегирад. Дуюм тури Лигаи Чемпионҳо моро чӣ гуна рақобатҳоро туҳфа мекарда бошад? Тамошои ҳама ин бозиҳоро шумо метавонед бо 1x ҷолибтар кунед. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аст томи гӯшаву канори дунё, вале аз ҳама муҳим бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди AMG0777. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. ҳарчанд равзанаи трансферӣ ба анҷом расида бошадам, гузариши Криштиану Роналдо ба ягон дастаи иштирокчии Лигаи Чемпионҳо масъалаи аз ҳама доғ аст. Ин мавзӯъ моро ҳамчун соямон пайгир мебошад. Дастаи Челси аз идеяи ҷалб кардани ҳамлагари 37 сола даст накашидааст. Ҳамин масъала сари Томас Тухелро хӯрд. Дар равзанаи трансферии тобистона Челси яке аз он дастаҳои бешуморе буд ки аз Криштиану даст кашид. Ташаббускори ҷавоби радди лондониҳо мутахассиси олмонӣ Тухел буд. Ӯ ба роҳбарият гуфт ки ба Роналдо ниёз надорад. Аз инҷо ҳамаи чиз оғоз шуд. Яке аз сабабҳои асосӣ аз вазифа барканор шудани Тухел маҳз норозигии ӯ барои овардани Роналдо шуд. Шефи нави Челси Тоди Боули ба вазифаи сармураббии лондониҳо Грэм Поттерро овард. Ин мутахассис кайҳост ки бояд ба дастаи топ мерафт. Брайтони ӯ ҳар дастаро писанд намекард. Хулас, Поттер фалсафаи худро дорад, аммо ӯ бояд по ба гардани худ монда ба овардани Роналдо розӣ шавад. Агар изҳори норозигӣ кунад, сарнавишти Тухел ӯро интизор хоҳад буд. Бо эҳтимоли зиёд Поттер ба ин трансфер розигиашро медиҳад. хоҳиши бозӣ дар Лигаи Чемпионҳо барои Криштиану дар хобу дар рӯё аст ва ин мақсад ба ягон ҷо нарафтааст. Аз ин лиҳоз ин трансфер метавонад амалӣ шавад. Маълум аст ки айни ҳол равзанаи трансферӣ поён ёфтааст ва мо бояд барои гузариши Криштиану барфҳои сафеди зимистонро мунтазир шавем. Фасли навбатии трансферӣ моҳи январ хоҳад буд. хоҳиши бузурги дар майдонҳои Лигаи Чемпионҳо бозӣ кардан Роналдоро метавонад ба Стенфорд Бридж барад ва аммо барои ин Челси ҳам бояд кӯшишҳо кунад. Агар лондониҳо аз гурӯҳ набароянд, пас мондану рафтани Криш 2.15 мешавад. Теди Боули бар он назар аст ки трансфери Роналдо аз ҷиҳати маркетингу тиҷорат ба Челси фоидаи калон меорад. Шояд ҳақ ба ҷониби ӯ бошад, аммо дар ин сурат ҳадафҳои варзишӣ ба нақши дуввум мераванд. Манчестер Юнайтед айни ҳол бе Роналдо беҳтар бозӣ дорад. Аз ин рӯ манкуниянҳо дар наздиктарин равзанаи трансферӣ метавонад дар бораи фурӯхтани Криштиану андеша кунад. кори Нагелсман дар дастаи Бавария то рафт бад шуда истодааст. Дастаи мутахассиси ҷавони олмонӣ Юлиан Нагелсман дар бозии гузаштаи Бундеслига рақобатро бо ғалаба анҷом дода натавонист. рақиби мюнхениҳо тими Штутгарт буд ва бозӣ бо ҳисоби 2-2 ба поён расид. ин мусовии сеюми пайдарпаи Бавария буд. қаблан дастаи шаҳри Мюнхен бо тимҳои Боруссия Мюнхенгладбах ва Унион Берлин рақобатҳояшро мусовӣ анҷом дод. баъд аз 6 даври рақобатҳо рекордмайстер дар ҳисоби худ 12 хол дошта дар зинаи сеюм қарор дорад. Дастаҳои Хофенхайм ва Боруссия Дормунд ҳамчунин миқдор холҳо доранд. Дар зинаи якум клуби Унион қарор дорад. Мишмишҳои вақтҳои охир аз он мегӯянд ки атмосфераи дохилии мюнхениҳо хуб нест. Пас аз бозиҳо Нагелсман ба ҷои он ки масъулияти бохтро ба гардани худ гирад, ӯ баръакс шогирдонашро танқид мекунад. Аз ин рӯ чанд бозингари шинохтаи Бавария ки номашон оварда нашудааст, аз кори Нагелсман хеле норозиянд. аз ҷумла тактикаи интихобкардаи ӯ дар рақобат бо Штутгарт аз тарафи ин футболбозон нодуруст арзёбӣ шудааст. бо пиндошти ин футболбозони номаълум, Нагелсман чандин бор аст ки барои бозиҳо тактикаи нодуруст интихоб мекунад. аз ин рӯ дар оғози мавсим Бавария ба мушкилиҳо рӯбарӯ шудааст.
хави дар маснади сармураббигӣ бо ягон каси дигар не ба зидан баробар шуд. Не се лигаи чемпионҳои пайопай барои хави таслим нашудаанд. Гап сари бозиҳои сафарӣ дар доираи рақобатҳои ла лига меравад. Оморшиносон ҳисоб карда баровардаанд ки хави аз рӯзи омаданаш ба симати сармураббигии дастаи Барселона дар 17 бозии сафарӣ мағлуб нашудааст. То хави ба чунин натиҷа Зейниддин Зидан дар замони сармураббии Реал Мадрид буданаш расидааст. Дар ин бора сомонаи расмии Каталониё хабар медиҳад. Рақобати 17 бозии сафарӣ бо Кадис буд ки дар он Каталониё бо ҳисоби 4-0 дастболо шуданд. Аз ин ҳисоб 14 бозӣ ба мавсими 2021-22 рост омад. Се рақобати дигар дар мавсими ҷорӣ баргузор шудаанд. дар мавсими ҷорӣ ғайр аз ғалаба бар Кадис шогирдони хави дар сафар Реал Сосидаро бо ҳисоби 4-1 мағлуб карда Севильяро дар майдони онҳо 3-0 шикаст доданд. бозии навбатӣ ки хави бо шербачааш дар сафар баргузор мекунад бар зидди Малёрка хоҳад буд. ин рақобат дар доираи бозиҳои даври ҳафтум баргузор шуда рӯзи 2 октябр баргузор хоҳад шуд. Барселона кори тамомнашуда дорад. ин корро Каталониё оғоз карда ба анҷом нарасонданд. онро Барселона мехоҳад зимистон идома диҳад. гап сари ҷавоб додани чанд футболбози даста меравад ки пули зиёд ба даст меоранд. новобаста ба маошҳои калон ин футболбозоне мебошанд ки барои истоди мураббиён он қадар муҳим нестанд. мақсади асосии Барселона кам кардани рӯйхати маошгарони даста мебошад. дар феҳрист пеш аз ҳама Френки де Йонг, Серхио Бускетс, Жорди Алба, Жерар Пике ва Мемфис Депай қарор доранд. зимистон ин рӯйхатро бо рафтани Мартин Брейтфелд, Миралим Пьянич ва Рики Пуч кам кардан, вале то ҳол рӯйхати калони бозингарони Барса маоши бузург мегиранд. ҳамчунин каталониҳо нақша доранд ки зимистон баланси дастаро хуб намоянд. айни ҳол дар сафи нилнориҳо 5 дифоъгари марказӣ ва 3 ҳимоятгари канори чап ҳастанд. директори варзишии Барса Матео Алемани сари ҳамин масъала кор карда истодааст. ӯ барои футболбозоне ки дар Барса вақти бозиро дарёфт намекунанд дастаҳои нав ҷустуҷӯ дорад. ба ҳамин тамом воридонам ки ҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.